дар поёми солонаашон мехоҳед президенти мамлакат бештар сари кадом мавзӯъ суҳбат кунад? ман бештар мехостам ки президентамон яъне ҷаноби олӣ бештар ба мавзӯи таълиму тарбия, яъне таълиму тарбияи ҷавонон бештар диққат ҷалб намоянд ва ин масъаларо кушодатар яъне фаҳмонанд ба омма ва мехостам ки ҳамин мушкилиҳои донишҷӯён, яъне мо донишҷӯёнро камтар кунанд, сатҳи донишро дар донишгоҳҳо мустаҳкамтар ва таълимот бештар ба таълимот диққат дода шавад. ба наздикӣ ки паёми солонаи раиси ҷумҳур ба маҷлиси олӣ аст, шумо мехоҳед бештар президенти мамлакат таваҷҷӯҳашона ба кадом мавзӯъ, ба кадом масъалаҳо равона кунад? мехоҳам бо пешниҳоди он дорам ки на соҳаи иқтисодиёти давлат, на соҳаи муҳоҷироти давлатӣ, соҳаи маориф, соҳаи бюҷети давлат бисёр таваҷҷӯҳи бисёр кунам. ҷаноб бештар ба ҷавонои аҳамият диҳанд ки онҳо аз ҷиҳати ислом ҳам аз ҷиҳати физиологӣ бетоқат ҳастанд, хунҳояшон меҷӯшад, яъне пешҳои онҳоро гиранд. Яке аз сабабе ки онҳо коре наафтоду раванд, дар оилаи онҳо дар ин ҷо ба хатар мемонад, қафоравии миллат сар мешавад, пеши онҳоро гирад, яъне диққат ба ҷавонҳо диҳад ки ба ҳар корҳои беҳуда нараванд. бевосита чиро дар назар доред? Кадом ҷавон? масалан ҷавононе ҳастанд ки беҳад аз ҷиҳати тарафи ислом ҳастанд, аз тарафи ислом ҳам ҷанг мекунанд, пешҳои онҳоро гирад, яъне хунҳои онҳо меҷӯшад, бетоқат ҳастанд, ҷавоне ҳастанд ки бетоқат, яъне фаҳмиши дунёвӣ надоранд, мехоҳанд ки як гапи як муллои худашонро гиранд ба ҷанг раванд. мехоҳед президенти мамлакат дар паёми имсолаашон бештар сари кадом мавзӯъҳо суҳбат кунад? ман мехоҳам ки президентмон ҷаноби олӣ дар бораи интернет дар паёмшон суҳбат кунад ки тоҷикистони мо бисёртарин интернет ҳастаи қиматтара нархшон, ҳамин нархшон камтар шавад, нархи интернет ки студентҳои ҳозира бисёртарин ҳамин интернете ки чизшона мекунанд, вазифаи хонагишона ба интернет мекунанд. ба наздикии паёми солонаи раиси ҷумҳур ба маҷлиси олии кишвар аст. Шумо ҳамчун як шаҳрванд, ҳамчун як сокини Душанбе мехоҳед бештар президент сари кадом мавзӯъ тамаркуз кунад, бештар диққаташона ба чӣ ҷалб кунад? мо ки аҳли фарҳангу илм ҳастиму маориф ҳастем, бештар мехоҳем ки ҳамин масъалаҳо дар мадди назари раиси ҷумҳур ҳаст ва боз бештар бошад. дигар чизе тама надорем. саломат бошед. яъне бештар сари масъалаҳои маорифу фарҳангу илму адабу ҳамин чиҳо бошад. яъне мушаххасан гӯё мешавад баланд бурдани сатҳи таълим ё баланд бурдани сатҳи ҳам таълим ҳам илм. масалан дар мо ҳозир вак ба маънои кушода истоданд ки дар оянда дипломҳои олии илмӣ дода мешавад. ба ҳамин масъалаҳо бештар таваҷҷӯҳ карда шавад. шахсоне ки дар доираи илму маориф кор мекунанд бештар дастгириҳо дошта бошанд ки воқеан илми кишварро пеш бурда тавонад. дар паёме ки раиси ҷумҳур рӯзҳои наздик доранд, ман ба ақидаи банда он кас бояд доир ба масъалаҳои равобити илмию фарҳангӣ дар байни тоҷикистон ва кишварҳои хориҷ баррасӣ намоянд